Яшар бой, ин ду кӯдако ҷиянҳои мананд. ҳарчи дар зиндагии онҳост барои ман бисёр муҳим аст. ман ҳам хушбахтии фарзандонамро аз ҳама чиз болотар медонам. аз он ки як умри дароз бадбахт мешаванд, бигзор ҳозир бадбахт бишаванд, то дар оянда вақти ҷустани хушбахтиашон ҳушёр мешаванд. нафаҳмидам акаи Меъматӣ. ҳеҷ чизи номафҳум нест. ман ба хокафурӯш духтар намедиҳам. Спасибо за просмотр и дальше об таджикино гирем. Подписаться на Занжирока, бижа канал Арчилика Бардорин. Айотонаро шероинат.